ассалому алайкум духтарони азизу меҳрубон ва ҳама онҳое ки нав ба канал дохил мешаванд. Ҳамаи шуморо ба канал хушомадед мегӯм. Умедворам ки ҳамаи шумо сиҳату саломат ҳастед. имрӯз ман тасмим гирифтам ки барои шумо суши тайёр кунам. тарзи тайёр карданашро ба шумо нишон диҳам. дар инҷа ман 2 стакан бринҷ гирифтам. Ура тоза ҳарк мешӯем. 3-4 маротиба оби хунук қатӣ мешӯем. баъдан ба ҳамон стакане ки мо бринҷ гирифта будем ба ҳамон 2 стакани дига оби хунук ҳамроҳ карда дар рӯи плита мемонем. Плитаро мо бояд паст монем, баланд накунем, ки таи кастрӯли мо мечаспад, баъд бринҷи мо хушрӯ тайёр намешавад. барои ҳамин плитаро пастакак мекунем ва аммо бринҷа мемонем ки хушрӯвак дам хӯрда буҷӯшад. баъде ки обуш қоқ шид, мо ура бо пасттар мекунем плитараро. анамон болои каструлда салфетка мекушонем, маҳкамак мекунем, ранги ош дам мефарсоянд. анам хеле дам мефарсоем ки хушрӯвак тайёр шаванд. дар инҷа ман гӯшти мурғ ҷариб кардастам. дар даруни суши бояд мо моҳи форел монем, аз сабабе ки он қадар маззаи хуб надорад. мо хоҳишманд нестем. барои ҳамин ман мурғ ҷариб кардастам ки ҳаминро дар ҷои форел монем. лекин барои омӯхтани шумо ман якта ҳамон форел тайёр кардам. дар видео ҳаст, метавонем ки бубинем кадоме ки маҳсулай ҳам хел бигира тайёр кунам. ина чӣ хеле ки мебинед бринҷи мо ина обуш қоқ шидак хушрӯвак. ина инҷа ман дар бакал дар пиёла 1 қошуқча шакар, 1 қошуқча намак гирифтагиам. баъдан 2 қошуқ уксус андохтам дар он болои бринҷе ки мо пӯшондем, дар болои ҳамон мерезем. нози бринҷа дар тавақ мегирем, баъд ҳамон уксуси тайёр кардагимона дар болои ҳамин бринҷое ки дар тавақ гирифтем дар рӯи ҳамон мерезему ба хушрӯвак якҷоя мекунемшона. баъд духтаро гуфта гузарам ки комментарияҳо ки ман хондастам, комментариҳои хуб навистастем, хеле ман хушҳол шидастам ва хеле дуоҳо додастем. ман ҳар вақт ки комментарияро мехонам хурсанд мешавам. баъд завқам дучанд мешавад. боз мехоҳам ки видеоҳои беҳтару беҳтар баҳри шумо кардан гирам. дар инҷа ман бринҷа нишон додам ки чӣ хел пухтагӣ мулоимшидагие. баъд духтаро шумо метавонед ё ки бодринг андозен ё ки авокадо бидозен, чӣ хеле ки шумода маъқулай. инаи коғазе ки суши тайёр мекунем, ура камтар тар мекунем, барое ки ӯ қоқай намечаспад, дар и бринҷу ёда намечаспад. барои ҳамин камтарак тар мекунемшона. байнамхе бринҷа хушрӯвак саросима нашида хушрӯвак тунукшон мекунем ки ҳамаи ҷош як хел бошад. як хел ҷошда зиёду як хел ҷош каму хеле нашавад. ҳамаи ҷошда хушрӯвак тақсим мекунем. баъдан инам хел мурғоро мемонем. баъд бодринг мемонен ё ки авокадо мемонен, ӯ ихтиёр дар дасти худтонай. баъдан инаи сира ман дар видео нишон додам. диден агар ки хушрӯ дар видео натофта боша, шумо метавонед скриншот кунед, хушрӯвак нигоҳ кунед, метавонед ки баъд бигирен истифода барен. ина чӣ хеле ки дидастен хушрӯвакро хеле мепечонем. суши моам қариб ки тайёр шавад. инаи лавакош ки безе мешаванд, аммо дар лави ино коврик мемонед, хушрӯвак туғри мекунедша. ман аммо бринҷое ки ҷӯшонда будам амро кулла кулла кардагиам.
шумо метавонед ки амхе кулла накардаям бимонед. Ман худам амхе кардам ки бидонам ки чандта суши мешава, ман чанд дона мекунам гуфта амхе барои худам тақсимшон кардам. Инам хе духтаро ягон мушкилӣ надора фикр мекунам. Фақат эҳтиёткорона кор кунед. чӣ хеле ки шумо диден, якта ман ами моҳи форел қади як дона тайёр кардам. Барое ки шумо да нишон битон. хушрӯвак маҳкамшон мекунем. Ну лавакша тар мекунем ки бичаспад дав тарафи дигаришда бичаспад. духтаро дастгириро фаромӯш накунед. ман дидестам сафи мо зиёд шидеста. и ҳама бо дастгирии шумое ки намо комментария менависен, лайк мемонен, ами ютуб мегира ами видеои моро да дигар касо рекомендовать мекуна ки видео интересное тамошо кунед гуфта ами лайку комментарияш ки агар видеоро зиёд шава баъд ҳар ҷода паҳн мекуна ютуб. ям хел система дорад. барои ҳамин шумо я лайку я комментария дариғ надорен. дастгириро фаромӯш накунен. ами кӯшишҳои мо ҳама барои шумоа. иша ки диден ман иша сафед кардам. просто мегирӣ аму чӣ хеле ки сиёҳа печондум ранги ҳамоя просто ира чапана мекунӣ аму сиёҳакш да дурӯ мебиёя бринҷо айрӯ мебиёя. ҳам чизе ки дар даруни и меандозем дар даруни орам ҳамин чизоро дохтем. баъд вақти буриданда хеле эҳтиёткорона кор кунед. ман онҷо кордма да коса овай да об тар карда баъд буридестам ки вайрон нашавад сушии мо. хушрӯвак мебуремшон. оҳиста оҳиста эҳтиёткорона. инам хеле духтаро сушии хушрӯваки мо тайёр шуд. метавонед ки рӯи видеои мо нигоҳ карда шуморам ёд бигирен. хайр духтаро то видеоҳои оянда сиҳату саломат бошен. худованд нигаҳбони шумо бошад. хайр духтаро видеои моро интизор бошед.